дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба футбол ки иштироки худро дар ҷоми осиё 2023 дар шаҳри давҳаи қатар анҷом дод, шаби 3 ба 4 феврал соли 2024 ба ватан баргашт. Новбаст аз ҳавои сард, борону барф, садҳо нафар дар фурудгоҳи байналмилалӣ душанбе ба ҳам омаданд то футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистонро ба таври шоиста пешвоз бигиранд. истиқболи гарму самимии ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон дар фурудгоҳи байналмилалӣ душанбе дар иҳотаи мухлисон ва ҳаводорони футболи тоҷик дар сатҳи баланд сурат гирифт. дастаи мунтахаб имрӯз тамоми шаҳрвандони тоҷикистонро бо чунин дастовард ҳамаро хурсанд кард ва ин боз як бор дигар аз анамон сиёсати варзишпарвона ва ҷавонпарваронаи роҳбари миллатамон хабар медиҳад ва дастгирии роҳбари раиси шаҳр муҳтарам Рустам Мевалӣ ки барномаҳое ки роҳандозӣ кард ки ба чунин дастоварди дастаи мунтахаб оварда расонад. дар фурудгоҳи байналмилалӣ душанбе ҳайати дастаи мунтахабро муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи футболи Тоҷикистон, мухлисону наздикони бозингарон ва ситоди мураббиёни тими миллии мамлакат истиқбол гирифтанд. хотиррасон мешавем ки дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба футбол дар даври чорякниҳои ҷоми осиё 2023 аз тими миллии урдун мағлуб шуда иштирокашро дар ин мусобиқа ба анҷом расонид. бозӣ байни дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва урдун дар варзишгоҳи Аҳмад бин Али Давҳа баргузор шуда бо ҳисоби 0-1 анҷом ёфт. боиси зикр аст ки дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба футбол дар нахустин иштирок дар ҷоми осиё ба натиҷаҳои таърихӣ ноил гардид. шогирдони Петр Сегерт тавонистанд ба даври чорякниҳои мусобиқа роҳ ёбанд. First of all, I want to say salam alaikum to everybody in Tajikistan. мехоҳам пеш аз ҳама миннатдории худро ба тамоми кулли мухлисони тоҷик расонам ва ман фикр мекунам ки ба ғалаба ва барои ба ин давр омадани дастаи мунтахаби тоҷикистон пеш аз ҳама кӯшиш, ташаббус ва дастгириҳои беустаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва пеш аз ҳама кӯшиш ва заҳматҳои футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба футбол ҳастанд. бояд мо насли наврасро дастгирӣ кунем ва ояндаи футболи тоҷик дурахшон хоҳад буд. Tajikistan! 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 ما خیلی شاد هستیم که تمام مخلصان تاجیک را خرسند کردیم و اینها نیز امروز با فرودگاه با این هوای خنک نگاه نکرده آمدند و ما را پیشواز گرفتند. رحمت کلان، تشکر زیاد. бояд қайд кард ки дар маҷмӯъ дастаи мунтахаби тоҷикистон дар ҷоми осиё 2023 5 вохӯрӣ анҷом дод. футболбозони тоҷик дар марҳилаи гурӯҳӣ бар дастаҳои мунтахаби Лубнон пирӯз шуда бо Чин ҳисобро мусовӣ намуданд ва аз дастаи мунтахаби Қатар шикаст хӯрданд. дар бозии даври ҳаштякниҳоӣ дастаи мо нисбат ба дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб қавитар баромад. мо бачаҳо медонистем ки бозии осон нахоҳем дошт, чунки дастаи Ёрдан хело тими пурқувват аст ва мо ҳарчи қуввае ки доштем худамонро то замин гузоштем. миннатдории худро ба ҳаводорони даста мерасонем ки то бозиҳо омадан моро дастгирӣ карданд ва ҳар кадомашон ки масалан натавонистанд омадан моро масалан то Тоҷикистон дастгирӣ карданд, то телевизионҳо нишастанд, дуо карданд ва хело азашон я ташаккури зиёд мекунам. лозим ба зикр аст ки дастаи мунтахаби тоҷикистон дар нахустин баромади худ дар ҷоми осиё 2023 ба қатори ҳаштгонаи беҳтарини қитъа ворид шуд. В Катар поддержать нас, это незабываемые и непередаваемые эмоции. Спасибо всем, спасибо тренерскому штабу, спасибо руководству, спасибо футболистам. Все большие молодцы, да, могли где-то добраться чуть-чуть подальше, но так сложилась судьба. Первая игра была с Китаем, готовились к игре с Китаем. Была игра с Катаром, готовились к игре с Катаром и так далее. Основной задачей был выход из группы, мы ее выполнили, а дальше уже настраивались на следующих соперников. Получилось победить
Эмираты, к сожалению, получилось обыграть. давоми солҳои истиқлолияти давлатӣ баҳри рушду равнақи соҳа дар мамлакат 11 000 иншооти нави варзишӣ бунёд гардид. натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат имкон фароҳам овард ки дар даврони соҳибистиқлолӣ 6450 маротиба парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бо шарофати дастовардҳои варзишгарони мамлакат баланд бардошта шуда, зиёда аз 2000 маротиба суруди миллӣ ба хотири дастоварди онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии дохиливу хориҷӣ садо додааст.